дуруд бинандаҳои азиз, тамошобинони ҳамешагии барномаи 90 дақиқа мавсими 29-уми чемпионати Тоҷикистон байни дастаҳои Лигаи олӣ ва мусобиқаи анъанавии ҷоми Тоҷикистон дар соли ҷорӣ ба поён расид ва албатта ин мусобиқот якчанд таҳаввулотро дар пай дошт, чун ҳамеша чемпиони мавсими имсола пешакӣ муайян шуд ва аммо то охири даврҳои чемпионати Тоҷикистон мубориза барои зинаҳои дуюму сеюм бомаром ҷараён гирифт, чунки барои ин ду даста албатта роҳхати мусобиқаи байналмилалӣ ҳам фароҳам меомад ва аз ҷиҳати албатта манфӣ бошад, яке аз серҷоизатарин бошгоҳҳои футболи мамлакат Регард Ҳадас аз мусобиқа канор рафт. Ва имрӯз дар барномаи 90 дақиқа бори нахуст ноиби президенти Федератсияи футболи Тоҷикистон Алишер Урунов қарор доранд. Хуш омадед ба барномаи мо ва чун ҳамешагӣ ҳамкорамон Аловиддин Буриев, ки ҳамеша дар барномаи мо назари худро доир ба албатта чемпионати мавсими имсола баён мекунанд. фикр мекунам мавсими имсола албатта якчанд муваффақият ва бурдбориҳоро дар пай дошт. Инчунин будан воқеан ҳам камбудиҳое, ки фикр мекунам барои масъулин барои бартараф кардани он соли оянда умуман метавон онҳоро боз ҳам беҳтару хубтар кард. Дар умум шумо аз ҷамъбасти мавсими имсола қаноатманд ҳастед? бале, қаноатманд ҳастам. Ин дар навбати аввал ба он сабаб ки новобаста аз душворӣ ки вобаста ба панҷшавии бемории сироятии COVID-19 дар тамоми ҷаҳон мутаассифона он фаро гирифтааст. новобаста аз ин ба мо имконият пайдо кардем ва муяссар ҳам шудем ки мусобиқҳое ки ба нақша гирифта будем бо танзим баргузор намоянд ва ба ҷуз аз танаффуси навқадар тӯлоние ки ба амал омада буд моҳи май, дигар ҳамаи мусобиқаҳо аз рӯи нақша дар тамоми на фақат Лигаи олӣ, Лигаи якум, балки тамоми мусобиқаҳое ки дар ҳудуди ҷумҳурии Тоҷикистон мусобиқаҳои футбол ба нақша гирифта шуда буданд, шуда баргузор шуда гузаштанд ва ман фикр мекунам ин хеле як дастоварди назаррас аст вобаста ба вазъияти имрӯза ба амал омада ва новобаста аз он ки ин душвориҳо тамоми кишварҳоро аз онҷо кишварҳое ки футбол дар онҷо хеле бузург тараққӣ пешрафтагӣ аст аз он давлатҳои Аврупо ба мо муяссар шуд ки мо бо риояи тамоми принсипҳои варзишӣ ҳамаи мусобиқҳое ки ба нақша гирифта будем ба анҷом расонем, ба ҷуз аз ду давре ки мусобиқа миёни дастаи Лигаи якум боқӣ мондааст. рӯзи 25 октябр мо расман гуфта метавонем ки ҳам Лигаи олӣ ҳам Лигаи якум имсола мавсимро ба анҷом мерасонанд, лекин дигар мусобиқае ки аз ҷониби Федератсияи футбол гузаронида мешавад миёни наврасон, миёни бонувон ҳоле бо идома доранд ва ман фикр мекунам мусобиқаи футзал охирҳои моҳи октябр, рӯзҳои аввали моҳи ноябр ба итмом мерасад ва он вақт мо метавонем аллакай як ба пуррагӣ боз натиҷагирӣ кунем. хуб, суханро аз ҳамон бемории COVID-19 оғоз кардед, ки воқеан ҳам таъсир расонид на танҳо ба футболи мо, ба тамоми футболи сайёра. Хуб, то кадом андоза таъсири пандемия ба футболи Тоҷикистон таъсири манфӣ расонид ва дар ин росто албатта федератсияҳои умумиҷаҳонии футбол, конфедератсияи футболи Осиё то як андоза ба давлатҳое ки албатта узви онҳо ҳастанд то як андоза кӯмакҳо ҳам карданд ва чӣ гуна кӯмакҳо буд ба футболи мо барои албатта воқеан ҳам дар сатҳи баланд баргузор кардан ё идома додани мусобиқаҳо аз ҷониби ин созмонҳои бонуфузи футболӣ? ба ҳамагон маълум аст ки аз ҷониби Федератсияи байналмилалии футбол як маблағи муайян ҷидо карда шуд вобаста ба пандемия барои дастгирӣ кардани тамоми ассотсияҳое ки ба ин созмони бонуфузи байналмилалии футбол шомиланд ва албатта ин то андозаи баъзе мушкилиҳоро мо тонистем аз ҳамин ҳисоб паси сар намоем, лекин ҳаминро гуфта намонад ки фарз кардем он маблағгузорӣ ки аз ҷониби конфедератсияи футболи Осиё мешуд солҳои қаблӣ имсол қисми зиёди онҳо амалӣ гашта натавонистанд вобаста ба бемории сироятии COVID-19, чунки аксарият мусобиқаҳое ки дар ҳудуди Осиё умуман мусобиқаҳои байналмилалие ки аз ҷониби конфедератсияи футболи Осиё гузаронида мешаванд мутаассифона баргузор нагаштанд. аз ҳамин ҳисоб худи конфедератсияи футболи Осиё ҳам дар назди ҳамон сарпарастҳо шартҳое ки дар пеши онҳо гузошта шуд иҷро карда натонистанд ва мутаассифона худи конфедератсияи футболи Осиё низ дар навбати худ натонист ба ассотсиатсиё ба клубҳо ба ҳамон
аз рӯи баъзе барномаҳое ки аз ба нақша гирифта шуда буду аллакай тасдиқи худро ёфтагӣ буд амалӣ карда натавонистанд, лекин хушбахтона бо дастгирии ҳамаҷонибаи муҳтарам роҳбарияти Федератсияи футболи Тоҷикистон он нақшҳое ки барои расондани кӯмак ба хусусан ба клубҳои лигаи олӣ ва лигаи якум дар назар буд, ҳамаи онҳо амалӣ гаштанд. Чунончи ин харидорӣ намудани сарулибоси варзишӣ ҳам барои дастаҳои лигаи олӣ, ҳам барои дастаҳои лигаи якум, ин таъмини дастаҳо бо таҷҳизоти варзишӣ, яъне тӯбҳое ки бо як стандарти муайян ҷавобгӯ ҳастанд, муоинаи тиббӣ, ҳамаи дастаҳое ки шомили Федератсияи футболи Тоҷикистон ҳастанд, ин ҳам дастаҳои футзал, ҳам бонувон, ҳам дастаҳои наврас, ҳам дастаҳои лигаи олӣ, лигаи якум мутамарказонида шуда аз муоинаи тиббӣ бо як риоя, бо як талаботҳои муайян аз муоинаи тиббӣ гузаронида шуданд ва дастаҳои лигаи олӣ ҳатто имконият пайдо карданд ки пеш аз оғози мавсим дар шаҳри Гулистон дар ҷоми лигаи футболи Тоҷикистон иштирок намоянд ва тамоми харҷе ки дар он ҷо шуда буд аз ҷониби Федератсияи футболи Тоҷикистон пардохт карда шуд. Ман фикр мекунам ин як иқдоми хеле хуб буд ва хеле кӯмаки калон барои ҳама дастаҳои лигаи олӣ ва ногуфта намонад ки ҳатто пардохти ҳаққи доварон ҳам дар лигаи олӣ, ҳам дар лигаи якум пурра аз ҷониби Федератсияи футболи Тоҷикистон пардохт карда шуд. Ман фикр мекунам ки дар ин шабу рӯз, дар ин замона, дар замонае ки мисол ба иқтисодиёти тамоми ҷаҳон ва иқтисодиёти ҳамаи мамлакатҳо ин пандемия, мисол ин вабои асри 21 таъсири худро расонд, ман фикр мекунам ин беҳад як кӯмаки калон буд. خب کمک‌های مالیوی نبودن از جانب کنفدراسیا برای مثلا باشگاه‌ها یا خود چمپیونات‌هایی که مثلا باید برگزار می‌شدن در بسیاری کشورها. ببینید 5-6 ماه قریب بسیار از چمپیونات‌ها برگزار می‌شدن. در تاجیکستان قریب 3-4 ماه بازی‌ها برگزار نشدند. این تا یک اندازه تاثیر می‌رساند و به خود فدراسیا هم فکر می‌کنم یک تاثیر رسانید در موسم امسال. نه، در ما 3-4 ماه بازی‌ها فقط مهمه بازی‌ها از 24 اپریل همون دوری که 4 بعد از 4 دور оли лига якум оғоз нагардида буд, каме то охирҳои моҳи май танаффус эълон шуда буд. пас аз он мо имкон пайдо кардем аз моҳи июн шурӯъ карда алка мусобиқамонро идома диҳем. гӯем ки ҳамон маблағҳое ки аз ҷониби Федератсияи байналмилалии футбол қисман ворид гаштаги аст, қисми зиёдаш ворид нашудааст. ба мухлисони муҳтарам маълум аст ки бо як қисми он маблағ барои пешрафт тараққӣ кардани футболи бонувон дар Тоҷикистон бояд равона карда шавад ва умуман ин як танзим тартиби худро дорад, регламент, низомнома дорад. он маблағҳое ки аз ҷониби Федератсияи байналмилалии футбол ҷидо карда мешавад, Конфедератсияи футболи Осиё, мо фақат Федератсияи футбол худсарона на ҳам вақт имконияти онро ба ин ё он самт сарфа карданро дорад. онҳо низомномаи ҳамон маблағро Федератсияи байналмилалии футбол муайян мекунад ва шумо ҳамчун ассотсиатсияи миллӣ аз он ҷумла Федератсияи футболи Тоҷикистон вазифадор аст ки ҳатман дар ҳамон ин ё самт истифода барад. гӯем ки он чизое ки ман пештар қаблан қайд кардам, оиди дастгирии ҳамаи бошгоҳҳои футболи Тоҷикистон, ҳам дастаҳои лигаи олӣ ва якум, ин ҳам аз ҷониби Федератсияи футболи Тоҷикистон буд баҳри амалӣ кардани ҳамон барномаҳо. дигар баъд аз боз аз нав боз шурӯъ гаштани бозиҳо дигар маблағи муайян, маблағи расмӣ ки барои дастгирии бошгоҳҳо бошад ворид нашудааст. не ки бори дигар таъкид кардам, новобаста аз он нақшҳое ки ба мо дар зимма доштем, он ҳамаш хушбахтона амалӣ карда тавонистем. خب ما بالاتر اشاره کردیم در مورد اون که باز تاثیر منفیش اون بود که ریگارتاس از مسابقه کانو رفت، یکی از سرجایزه‌ترین باشگاه‌های فوتبال مملکت، جایزه‌داری سکرتری جام پرزیدنتی کنفدراسیای فوتبال آسیا. خب رفتن ریگارتاس به نظر شما تا کدام اندازه تاثیر منفی میرساند برای فوتبال ما و تا کدام اندازه البته برای بهداشت یا خود پایداری همین باشگاه در لیگ یکم فکر میکنم چاله‌ها اندیشیده میشن. خب من فکر میکنم که پیش از همه این از دست رفتن ریگریت دست در بین دست‌های لیگ اولی این یک تلفات گفتن ممکن است، ولی من فکر میکنم که در فوتبال این چیزها، این مفهوم‌های تلفات یا خود نبودن یک دسته و بازی‌ها تاثیر نمی‌رساند. برای چی؟ برای اینکه در همه چمپیونات‌ها ببینید چندین چمپیونات‌های رو هم می‌دونیم که دست‌های پرزور رو برای ویران کردن نظام از
قوا دور میکنن یعنی برکنار میکنن ولی همون چمپیونات ادامه دارد با رفتن رگری تداز افسوس کی رفت ولی فکر میکنم که به تاثیرش به فوتبال ما نه اونقدر بزرگ خواهد بود چون که اون بازیگرانی که در دسته رگری تداز هستند و خیلی گوییم استعداد دارند و با مهارت هستند حتما در هیئت دیگر دسته ها جای میگیرن از طرف دیگر امروز من میبینم که دسته هایی که از لیگ یکم به لیگ اولی وارد میشوند اینها دسته های سوس نیستند دسته هایی هستند که در برابری هم رگری تداز و هم نمیدونم استقلالی دوشنبه و هم در برابری دسته های نامدار مثل کوکتاش و کلوب مرکزی ورزش و خاتلون اونها برابر بازی کردند این رو ما شاهد بودیم یگانه از اون چیزی که در این بین نیست یک منطقه مثلا مثل شهر صنعتی ترسونزاده تاجیکستان به دسته فوتبال میموند همینش بسیار حزن‌انگیز است اما این دسته فعالیت میکند یا کی نمیکند به جای این دسته های دیگر میبینم من فکر میکنم که سرپرستان دیگر هم الکی توجه کردن به فوتبال بسیار فدراسیون فوتبال در این سمت کار میکند و باز یک دسته دیگر میاد که هم جای رگار تداز رو میگیرد هم جای دیگر دسته‌ای که نمیخوان در مسابقه خودی کشوری ما اشتراک کنند به هر صورت هر یک دسته جایگاه خود را دارد در فوتبال مملکت فکر میکنم جایگاه رگار رو عوض کردن شاید برای بسیار از دستا میسر نشود بله علاودین بوری درست قید کردن که مثال نوبسته از اون که دل خود دسته نوبسته از دستاوردهای اون ترکیب فرض کنیم لیگ اولی کند این معنی اون ندارد که ما علاقه همون مسابقه سطحی مسابقه پس می شود برای چی برای آنکه اساسی ورزش تکورسی اساسی ورزش از آن جمله فوتبال این رعایت پرینسیپ‌های ورزشی است رقابت در این صورت رعایت پرینسیپ‌های ورزشی این سرستومی که ما باید در این یگان شبهه نداشته باشیم یگان احتمال یگان استثناء یا دیگر چی نداشته باشیم چون که اگر ما همین پایه اساسی ورزش فوتبال رو از آن جمله رعایت نکنیم آن وقت ما که به یگان دستاورد نایل گشته نمیتونیم یگانه من با گفته اکا علاودین روزش نمیتونم که مثلا یک شهر ترسونزاده به فوتبال میموند برای چی آنها که در لیگ یکم هنرنمایی کنند بازی که کنند این معنی اون ندارد که این شهر به فوتبال میموند چون که اونجا هم مسابقه است مسابقه با یک تنظیم با یک نظارت با یک طلبات خود برگزار میشد و قریب که تمام مناطق جمهوری در این مسابقه دستهاشون معرفگری همون این یا اون شهر و ناحیه میشوند همین که برعکس من فکر میکنم که برای دسته رگار تداز باز یک امتحان میشود که به ما همینجا برگردیم چنان که سالهای قبلی که شما در خاطر داره دسته اسپارتاک مسکو سال 76 بود 77 اگر خطا نکنم لیگ یکم رفته بود یک سال پس برگشت سال آیندهش الکی چمپیون سابق اتحاد شوروی شده بود این گونه تجربه بسیار است یوونتوس با سری بی رفته بود اون است که اینجا چون سخن درباره درجه فوتبال میره چون ما اگر مثلا وزیر ما میگفتیم که با یگون آی بی مثلا داوری یا خود با یگون آی بی دیگری که یگون چیزی مثلا با همون تاثیر کرده باشد که دسته رگری تداز از چمپیونات تاریخ رفت این چیز دیگر است اما ببینید که ما تجربه های دیگر رو داریم که دسته ها یک بار بعد از لیگ اولی پایان رفتن نیست میشوند ما در این باره گفتیم ورزش دوشنبه یکی از بهترین کلوب هایی که در ستاره ها داشت خیمه دوشنبه از این قطار باز اینجا در ایران روتیپا خودی استرافشان چند روتیپا یعنی من این رو گفته نیستم که مثلا دسته استرافشان شهر ترسونزاده به فوتبال میمونه نه فوتبال جوانش است بانوانش است نورسانش است این پیش میرود ولی در کدام سطح این دسته رگار من بعد در لیگ اولی در لیگ یکم برآمد میکند این چیز دیگر است به هر صورت ما حالا گفته نمیتونیم که دسته در لیگ یکم بازی میکند یا نه چون وضعی دسته رو خوب همه ما و شما میدونیم که اونقدر خوب نیست با یک ایلوش در لیگ اولی برآمد کردند از جهت مالیوی نه بابا جان من با گفته شما روزش نمیدم چون که هست مسئله هست سوال هایی که مثلا ما همچون مسئول همچون متصدی معلومات بیشتر داریم ما می‌خواستم از زبان شما بشنوم خوب میشد که شما اول از ما پرسان شد که تا چه اندازه رگار تداز باقی میماند بازی میکند چی میکند اوید دسته ورزاب اوید دسته ستاره اون سالهای قبل عموما این رقابت نبود که قریب که نبود یعنی که دستای زینه پایانی اشغال کرده باید لیگ
якум раван خیلی نبود، بله. غالبا او نبود همین رقابت همین چی قریب که گویم که روایه نمیشد و اون دستا هم از حساب به لیگ یکم رفتن از بین نرفتن چنانچه هم خیمه هم ورزاب هم ستاره از حساب نبودن سرپرست و از حساب نبودن ریگر هم همینطور هست ما ریگر تداس حاضر با لیگ یکم فرامد لیکن ما بعد از با انجام رسی اخیران بازی چمپیونات بعد پس از آن که معلوم شد که ریگر تداس زینه اخیران را اشغال کرد ما در فدراسیون فوتبال واخری داشتیم با مسئولین خود همون شرکت تالکو دو نفر همراهی آمده در اتاق کار ما خیلی صحبت خوب داشتیم جانشین دیرکتور گنرالی بودند و یکی از نفرایی که سالهای زیاد به دست ریگر تداس علاقمندی دارد و کارمند خودی هم شرکت تالکو می باشد شوکت سالیباف صحبت طولانی داشتیم و از با گفته‌های آنها من معلومات پیدا کردم که آنها دسته را پراکنده کردن نیستند دستگیری کردن و حتی آنها پرسان شدند که تا چه اندازه همون خرجنامه مثال دسته لیگ اولی از لیگ یکم فرقیت دارد و خوشبختانه همون نفرای مسئولی که همونجا آمدن پرسان شدن اویدی تنظیم اویدی همون نظامنامه و چطور باید این کار صورت گیرد وقتی که پاسخی معین گرفتن با یک فهمیش خوب با یک درست قبول کردن همونه که البته باید این پرینسیپ روایت شود و من همین خیلی فهمیدم که آنها نیت دارن دسته رو سرپرستی کنند و در نزد دسته او من وظیفه دار کنم که سال آینده البته با لیگ اولی برگردن همین بود صحبتی ما با البته با کاربری میکنیم با میفهمیم با صحبت میکنیم اگر معلوماتی با علاوگی البته پیدا شد ما حتما با معلومات محترم مخلصان میرسونیم. جواب بسیار هم مشخص خوشحال کننده است. تشکر از شما. ولی از چی باشد که مدیران باشگاه فوتبال ریگر تداس از صحبت با ما خودداری میکنند دوام چند برنامه آنها البته واقعا هم گفتند که در برنامه‌های مینوده شرکت میکنیم اما ما میخواستیم از آنها هم بفهمیم که چی بود در دوام موسم چی مسئله ها بودند که دسته نتوانست نتیجه خوب به دست آورده. والا من میخواستم که چون شما درباره مبلغ گذاری بین دسته‌های لیگ اولی و لیگ یکم حرف زدید من فکر میکنم که اونقدر فرقیت کلان نخواهد بود چون که در بین دسته‌های لیگ اولی تاجیکستان ببینید شماره دسته‌ها سفرهاشون زیادتر است فکر میکنم که اونقدر فرقیت کلان نبوده که در مبلغ گذاری بین دسته‌های لیگ اولی و لیگ یکم شاید از آخر در نظر داشته یا خود اگر فرقیت داشته باشد این چقدر رو در بر میگیرد ممکن کسی هست که امروز میخواد در لیگ ما بازی کنه درست من حاضر هست فاکتور رقمایی که مثال این همه وابسته از امکانیت های این یا اون دسته وابسته از اون که سرپرست تو چه اندازه مبلغ گذاری کرده میتواند من حاضر شما مثال من آمدم البته فاکتور رقمی معین هم مثال گپ زنم لیکن خصوصا از حساب معاش بازیگران البته دسته لیگ اولی از لیگ یکم فرقیت دارن البته شما درست قید کردید که رفت و آمد نسبتا زیادتر هم هست در لیگ یکم لیکن به هر حال وابسته به آن طلبات از پروسیدور لیسانسی کنانی البته لیگ اولی از لیگ یکم فرق دارد لیکن باشه که ما طرفدار آن نیستیم که حاضر مثال خرجنامه دسته ریگر نظر به سال امسال باز هم کمتر شود این یگان مانیگری نیست امکانیت باشد همین فرصت مناسب باشد امکانیت تامین کردن این دسته در سطح لیگ اولی باشد شما رهبر فدراسیون فوتبال هستید یکی از رهبران فدراسیون فوتبال هستید چقدر مبلغ باید برای دسته لیگ اولی در کار باشد که در یک موسم کافی کنه به حد به حساب میونه بله نه وابسته از آن که دسته در نزد خود چی وظیفه ها چی نقشه ها داره یعنی اگر دسته مثلا برای زینه های افتخاری تاشون باید مثلا 500,000 سومونی برای در یک موسم شروع کردن دسته لیگ اولی کافی است یا که 1 میلیون سومونی این را خوبتر میشد اکیلوینی خوبتر میشد که از مسئولین دسته شما چیز دیگر رو میخوام بگم شما مثلا فدراسیون فوتبال مثلا من میخوام که یک دسته در لیگ اولی داشته باشم اولش از لیگ یکم سر کرده وقتی که من به لیگ اولی میبرم باید یگون معیاری باشد که مثلا یک دسته لیگ مثلا در اروپا مثلا
10 میلیون اگر یورو کم داشته باشد میگن که حقوق شرکت نداره. مثلا در تاجیکستان چقدر مبلغ باید باشد که در لیگ اولی بازی کند؟ این چیز به نظر گرفته میشه یا نه؟ معیار باید باشد که همه چی به نظر گرفته میشه. یکمش که طلبات کنفدراسیون فوتبال آسیا است، پروسیدور لیسانس گذرانی این دستگاه است. ما این چیز رو وظیفه داریم که از نظر گذرانیم و همین خیلی هم هست. حتی خرجنامه هایی که از طرف جانب کلوب ها تصدیق کرده میشد حتما به لیگ فوتبال به فدراسیون فوتبال پیشنهاد کرده میشود. پس چرا این دشواری دسته‌های کلوب فوتبال تاجیکستان این دشواری من بار دیگر همین رو تاکید کردنیم که تا چه اندازه کدام دسته دشواری دارد خوبتر میشد که مسئولین دسته به شما معلومات دهند. آن طلباتی که از جانب ما هست آنها خرجنامه خود را پیشنهاد میکنند. ما البته در پیش دسته البته ما پرسان میشیم و همین وظیفه دار هم هستند که آنها باید منبع مبلغ گذاری دسته را پیشنهاد کنند. در صورت پیشنهاد نکردن منبع مبلغ گذاری و خرجنامه معین آنها از پروسیدور لیسانسی کنونی نمیگذرند و آنها برای اشتراک در مسابقه رسما راه داده نمیشن. لیکن اکیلو او چیزا که فکت و رقمایی که شما پرسیده ایستادید خوبتر میشود که مسئولین دسته ها معلومات بیشتر تیند چون که تو اندازه این حلقه کارهای داخلی خودی هم بله. در ادامه سخنهای استاد علوی بریف من میخواستم این چیز دیگر رو قید کنم که قبل از موسم خب ما میدونیم که مرحله لیسانسیا کنونی باشگاه ها صورت میگیرد. اون طلبات هایی که مثلا باید جوابگو باشند برای شرکت در لیگ اولی. خب ما امسال دیدیم که بسیاری از دسته ها از وضع مالیویشون چندان خوب نبودند. مثال در برابر دسته ریگارتاس باشگاه استرافشان دسته های دیگر مثل همین گونه وضع داشتند. آیا همین چیز طلب کرده نمیشود از باشگاه ها که کدام شرایط ها را دارند باید در لیگ اولی بازی کنند؟ این چیز چگونه قبل از موسم سنجیده میشود از جانب مسئولین فدراسیون؟ اساس حاضر چنان که من قید کردم اساس همون خرجنامه ای که از شما از دسته استرافشان نام گرفتید از جانب رئیس شهر استرافشان مثال تصدیق شده است. سرپرستی میشود یا کلوب مرکزی ارتش یا که خطلان دل خود دسته یا خوجان. لیکن بابا جان بیا حاضر ما در این باره حاضر گفته گذاشتیم که او شرایطی که حاضر در تمام جهان فرا گرفته است به همه ما شما معلوم. البته این تاثیر خود را به ما هم رسوند. شرکت های بزرگترین جهان یکی از آنها من خود دور نمیرم ایر فرانس یا لوفت‌هانزا این مثلا شرکت هایی که مثلا میلیارد چی دارن درآمد دارن و کدامش 15,000 کدامش 20,000 کارگر خود را اختصار کرده است. لیکن ما ایرا دیده و دانسته حاضر باید فهمیم که سببش به همان معلوم است. لیکن مخلصون است درآمد مخلصون است مثلا یک طرف بودجه مثلا دسته ها رو مثلا مخلصون درآمد مخلصون هم میبرداشتن بگذار 5,000 سوم باشد 10,000 سوم باشد. البته نه که نبودن مخلصون هر یکی ما وظیفه داریم که در نوبت اول طلبات قانونگذاری جمهوری تاجیکستان همچون شهروند همچون فرد همین سرزمین باید رعایت کنیم. از آن جمله فدراسیون فوتبال جمهوری تاجیکستان از روی قرار ستاد جمهوریوی چاره‌بینی های عمومی در آن اشتراک مخلصان برای پیشگیری و پهن نشوی این بیماری سیریاتی من است. ما وظیفه داریم که همه قرار رو قطعیانه رعایت کنیم. البته ما باوری کامل داریم موسم آینده وضعیت به اعتدال می‌دراید. خودی حاضرم خوشبختانه تینج آرام شده ایستاده است روز از روز. ما امکانات پیدا میکنیم که مخلصات به ورزشگاه برگردن و البته این تا یک اندازه خصوصا دستایی که مخلص زیاد دارن خود استرافشان خوجان من با روشن کلوب لیگ اولی برآمد میکنه یک مقدار درآمد بودجه آنها از حساب مخلصان پر کرده میشه و در این سمت باید چیز رو باید قید نمایم که همین چیز امسال شما اگر اهمیت داده باشه این چیز رو شما مد نظر کردگی نیستی توجه شرکت های خارجی نیست به فوتبال تاجیک بیشتر شد زیادتر شد قریب که همه دسته ها صاحب باز سرپرست ایلاوگی شدن از اون جمله دسته CSKA لوکوموتیو پامیر دسته خوجان حتی خطلان که در اول سال بسیار اذیت میکشید در اول موسم از حساب نبودن سرپرست و مبلغ گذاری سرپرست خود را پیدا کرد تا اندازه باشد هم پرابلم آنها حل شد. یعنی امکان پیدا کردیم که باز برای جلب سرمایه گذاری
иловагӣ. Дар ин самт албатта мо аз ҷониби федератсияи футбол, лигаи футболи тоҷикистон масъулинам корҳои зиёде ба анҷом расонида мешавад барои тарбия, барои корҳои фаҳмондадиҳӣ ва барои бароҳ мондани кори хубтари маркетинг. бе маркетинг, бе ҷалби маблағҳои иловагӣ пешрафти футбол фақат ба пули бюджети давлат мисол мо фақат дастҳои худро пеш бурда наметавонем. бе маркетинг ягон илоҷ надорад. Дар ин самт албатта чӣ хеле ки ман қайд кардам, албатта мо корҳои зиёде дар пеш аст. корҳои зиёде дар пеш аст ва инҷа на фақат масъулин, на фақат федератсияи футбол, на фақат шумо ҳамчун хабарнигорон, журналистон, ҳамчун масъулин, ҳамчун дастҳо, инҷа худи муҳтарам мухлисо, нафарое ки футболро дӯст медоранд, беҳад вобастагӣ зиёд омадани онҳо ба варзишгоҳ, харидорӣ намудани ҳам чипта, ҳамаи он ҳар як дирам, ҳар як сомонӣ ки онҳо сарфа мекунанд бояд донанд ки барои ободии варзишгоҳ, барои як пӯшондани як харҷи, як қисмати хароҷоти даста сарфа карда мешавад. хуб биёед акнун дар як масъалаи дигар суҳбат мекунем ки бисёр миёни коршиносон, миёни ҳаводорони футбол баъд аз анҷомёбии мавсими имсоли лигаи олӣ саросадаҳо бениҳоят зиёд буданд ки намешавад ки дар лигаи олӣ мавсими оянда шумораи дастаҳо зиёд шаванд. албатта мо ҷаласаи охири федератсияи футболи тоҷикистонро хуб медонем ки қарори ниҳоӣ бароварда шуд ки ин албатта то соли 2023 бетағйир гузошта мешавад, яъне 10 даста иштирок мекунад. хуб албатта лигаи миллии футболи тоҷикистон дар ин ҷаласа албатта бо омилҳое ки доштанд то як андоза гуфтанд ки бояд 10 даста дар мавсими соли 2021 ҳам иштирок кунанд. хуб кадом омилҳое буданд ки воқеан ҳам нигарон кард шуморо, масъулинро ки шумораи дастаҳо зиёд нагарданд дар мавсими ояндаи чемпионати тоҷикистон ва принсипҳои варзишие ки шумо болотар гуфтед риоя карда шуд? ба ягона чизи шумо ман розӣ нестем, шумораи дастаҳо зиёд нагарданд. шумораи дастаҳо зиёд мегарданд. мо вазифадорам шудем ки соли 23 шумораи дастаҳои лигаи олӣ аз 10 то 12 расонида шуд. яъне ду мавсими оянда бетағйир боқӣ мемонад. барои чӣ? барои зиёд кардани шумораи дастаҳо мо бояд як заминаи мустаҳкам дошта бошем. баъд зиёд кардани дастаҳо, сатҳу сифати дастаҳо аз лигаҳои поёнӣ оғоз мегардад, на ин ки аз лигаи олӣ. мо сараввал вазифа дорем ки шумораи дастҳо дар лигаи дуюм зиёд шавад, минтақавӣ мусобиқае ки мегзарад сатҳи лигаи дуюм дорад. мо аввал вазифа дорем ки шумораи дастҳо лигаи якум зиёдтар шаваду мустаҳкам шавад. ана дар он сурат мо имконият пайдо мекунем ки шумораи дастҳои лигаи олӣ ба таври сунъӣ не, ба таври ҳама омодагӣ, ҳама тарафа зиёд карда тонем. ин яке аз омилҳо, не ки омили асосӣ аз ҳама чӣ хеле ки ман қайд кардам, сутуми асосӣ, сарсутуми варзиш футбол аз он ҷумла ин риояи принсипҳои варзишӣ ва он қароре ки бароварда шудааст аз ҷониби муҳтарам аъзоёни кумитаи иҷроии федератсияи футбол қаблан чизаст, мо вазифа дорем ки қатъиёна риоя кунем. догма нест 10 даста ё 8 даста, албатта бояд шумораи онҳо зиёд шавад, лекин мо бояд аз ҳисоби сифат, на ин ки аз ҳисоби фақат шумора, мо аз як тараф мехоҳем ки сатҳи бозиҳо баланд бошанд, аз дигар тараф як қисми мисол мутахассисон ё ки баъзе бошгоҳ хоҳиш мекунанд ки шумораи дастаҳо зиёд шавад. ин ноимконпазир аст. ҳам зиёд шавад. Олӣ ҳам тарафдор буданд агар хато накунам. бисёр не 6 даста мактуб наистанд. ин бисёр қисми зиёд маънаш бигзор боша қисми зиёд, лекин баъзе ҳам дастҳое ки ҳамин мактубро нест баъд аз он ки фаҳмиданд ки чӣ талабото аст, чӣ омилҳо аст, ба чӣ оварданаш мумкин ростӣ аз ақидаи худро ҳам дигар кардан пас аз корҳои фаҳмондадиҳӣ. лекин бори дигар ман таъкид мекунам ки мо ҳамиро ба таври сунъӣ наметавонем боло бардоштан. аз тарафи дигар бори дигар мегӯям ки сатҳи сифати бозиро боло карданем, аз тарафи дигар мо не баъзи дастаҳо ё қисми зиёди дастаҳо чӣ хел ки шумо 6 даста хоҳиш мекунад ки мо ҳамин шумораи онҳоро зиёд кунем. ин ҳеҷ номумкин аст. роҳи ҳалли мушкилӣ нест, чунки аз тарафи дигар агар ҳамихел нигоҳ кунем, чун федератсияи футбол бори аввал 10 дастаро дар ин мавсим роҳандозӣ кард, як бора боз ин сол 12 то, соли оянда 14 то, 16 то 20 рафта наметавонем. гуфтаи шумо дуруст аст. дар ҳақиқат имрӯз заминаи асосиро бояд гузошт, чунки шумо бинед ки ҳоло федератсияи футбол ҳам наметавонад ки соли оянда он дастҳое ки аз лигаи
якум Бале. рохат мегиранд ба лигаи олӣ мебиёнд ба ин бозиҳои ё не чунки мо бо исхата чанд сару корам доштем дар чемпионати мамлакат ки мебарояд лигаи олӣ аммо намебарояд лекин дараҷаи бозии ин чиз нигаронкунанда аст ки дараҷаи бозии лиги якуми тоҷикистон аз лигаи олӣ камтар нест инро масалан ғалабаи равшан бар хатлон бар истиқлол бар регар тадаст бар дигар дастҳое ки ҳастанд нишон дод яъне мо гуфта месонем ки ин дастаҳо ҳам баробар ҳастанд вале 12 даста кардан ин фикр мекунам ки барвақттар аст ака аловиддин манзарат оиди дастаи эсхата дирӯз бо сардори дастаи эсхата суҳбат доштам ман мехостам бо яке аз роҳбарони худи бонки эсхата суҳбат кунам хуршед диловарович мутаассифона камтар бемор буданд фурсати суҳбат кардан надоштанд лекин суҳбат доштем ба онҳо қатъиёна ба мо ҳам ваъдаам дода ҳам хел нақшаам доштанд ҳам хел вазифаам монда буд худи роҳбарияти олии бонки эсхата дар назди дастаи худ ва онҳо худи дирӯз баъди бозии финалӣ ба ман телефонӣ суҳбат доштанд гуфтанд ки ману мо омодаем аллакай омодагари дидастам ва ногуфта намонад ки дастаи эсхата ин сол дар лигаи олӣ соли оянда дар лигаи олӣ бозӣ мекунад ман фикр мекунам инам як дастовард аст хушҳолкунанда аст чунки солҳои охир бозӣ намекард эсхата ҳарту рохатро ба даст солҳои дароз ин мисол дар натиҷаи ҳамин гузаронидан суҳбат вохӯриҳо корҳои фаҳмондадиҳӣ аз фурсати муносиб истифода бурда дастаи эсхатро низ ман табрик мекунам барои ба даст овардани рохат ва бовари комил дорам ки ин даста як худро нишон медиҳад ва умуман оҷо кор ба таври касбӣ ба роҳ монда истодааст албатта талаботои лига олӣ дигар хилас корбарӣ аллакай сар шудагӣ аст ман инашо бо тамоми масъулият бале ба ҳар сурат мо бовар дорем ки шарту шароит ҳам дорад дастаи эсхата чун мо медонем ки сарпарасти ин даста кадом масалан корхона аст ва ба ҳар сурат фикр мекунам чӣ тавре ки шумо гуфтед талаботҳои лигаи олӣ дигартар ҳастанд ба ҳар сурат он дастаҳое ки соли гузашта аз лигаи якум омаданд хуб бозӣ карданд дар назар дорам файзкан ва душанбе 83 ки аҳсан мегӯем ки он қадар таҷрибаи бозӣ дар лигаи олиро надоштанд вале бисёр хушҳолкунанда буд ки онҳо мавқеи худро пайдо карда тамомистанд дуруст бобоҷон бо як чизи дигаре бояд қайд кунам мо аллакай аз бозиҳои якчор финал аз бозиҳои ниманиҳоӣ сар карда масъулин кормандони лигаи футболи тоҷикистон бо роҳбарии худи роҳбари лига сайвалӣ шокурбонов пеш аз аллакай бозиҳои ниманиҳоӣ корбарӣ оиди литсензикунонии ин дастаҳое ки дар бозии ниманиҳоӣ ҷоми тоҷикистон иштирок мекарданд аллакай бо назардошти иштироки эҳтимолияти иштироки яке аз ҳамин 4 даста дар бозиҳои конфедератсияи футболи осиё аллакай корбарӣ оғоз карда буданд чунки аллакай маълум буд ки кадом даста эҳтимолият аст аллакай корбарӣ оғоз шуда буд ки чунки вақт тамоман кам аст муҳлат кам аст мо бояд омода шавем то ки ҳам даста талаботҳои конфедератсияи футболи осиё иҷро карда тавонад хуб суоли ман ҳамин аст ки равшан дирӯз ғалаба кард дар финали ҷоми тоҷикистон хатлонро мағлуб кард албатта гурӯҳи ҳаводорони дастаи равшанро муборакбод мегӯем бо ин ғалаба воқеан ҳам арзанда бозӣ кард ва бори аввал дар таърихи футболи кишвар намояндаи лигаи якум барандаи ҷоми тоҷикистон шуд ки ин ҳам як саҳифаи фикр мекунам тоза аст дар футболи мамлакат хуб оё равшани кӯлоб ки рохати ҷоми африкаро ба даст овард омода аст ва ба ин талаботҳо ба андешаи шумо ҷавобгӯ буда метавонад манам аз фурсати муносиб истифода бурда албатта тамоми ҳаводорони футболи кӯлобзамин ҳамаи ҳаводорони дастаи равшан ҳамаи алоқамандоне ки ба ин даста мухлисӣ мекунанд ҳамаи нафарое ки футболро дӯст медорад табрик мекунам ва боварӣ комил дорам ки дастаи равшан дар мавсими оянда боз дили ҳаводорони худро хеле шод мегардонад ва футбол варзиш як омиле ҳаст як чизе ҳаст ки ғалаба хурсандӣ як шоду нишод лекин аз варзишо гоҳ ки баромадед аллакай кор оиди омодагӣ ба дигар мусобиқа ба мавсими нав бояд оғоз гардад аз он ҷумла дастаи равшан аст ва дирӯз ҳам гурӯҳи мухлисон бисёр хуб истиқбол карданд дар омадгоҳи шаҳри кӯлоби бӯстонӣ тамоми футболбозони дастаи равшанро воқеан ҳам тамоми мухлисони сершумори ин даста интизори пирӯзиам буданд то як андоза дар мавсими имсол онҳо 2 ҷоизаро ба даст оварданд чемпиони дар лигаи якум ва барандаи ҷоми тоҷикистон ки дар таърихи ин бошгоҳ бори дуюм ба қайд гирифта мешавад хуб бозиро тамошо кардед баргузории финали ҷоми тоҷикистон воқеан ҳам дар сатҳи баланд буд фикр мекунам тамошобинҳо ҳам диданд ва
албатта ба фарқ аз финалҳои гузашта шояд сатҳу сифати бозиҳо ҳарду дастам куллан тафовут мекард, вале боз чизҳое буданд ки воқеан ҳам баҳсҳои зиёдро ба миён овард. мо албатта ин чизро сарфи назар карда наметавонем. махсусан бисёре аз корбонон ва ҳатто мухлисони дастаи равшан аз он ҳам нигарон карданд ки сатҳи кори доварон дар ин бозӣ ҳам чандон хуб набуд. ман албатта эҳтиром дорем нисбати ҳар як доваре ки онҳо албатта дараҷаи касбии хуб ҳам доранд дар мусобиқаҳои байналмилалии шарифи кишвари моро ҳимоя мекунанд, махсусан дар он мусобиқаҳое ки зери нуфузи конфедератсияи футболи осиё баргузор мешавад. то кадом андоза сифати бозии финалӣ шуморо қонеъ кард ва кадом ҷиҳатҳое буданд ки шумо он қадар албатта баҳраманд нашудед аз бозии ниҳоии ҷоми тоҷикистон миёни Равшану Хатлон? дар навбати аввал ман ба он масъулин, ба он нафаре ки барои ташкил ва баргузории ин мусобиқа беҳад заҳмати зиёд кашиданд, хусусан кормандони лигаи футболи Тоҷикистон изҳори сипос карданем, чунки ҳамчун масъул, ҳамчун мутасадди ташкил ва баргузории бозии хеле ки чуноне ки шумо қайд кардед, ин ҳам воқеият аст, ин дар асл ҳамин хел аст, дар сатҳи хело баланд буд. барои ман ин боиси ифтихор аст ва бори дигар аз фурсати муносиб истифода бурда ба ҳамаи масъулин, ба мутасадди, ба он нафаро ки кӯмак карданд, ба кормандони телевизион ки бешумор мисол сатҳи сифати ин бозӣ ба он дараҷае ки ба талабот ҷавобгӯ аст имконнопазир буд, изҳори сипоси беандоза мекунанд. оиди кори доваро, албатта то даме ки футбол аст довар аст, то даме ки довар аст баҳс аст. ин як қисми футбол аст. ин маъни он надорад ки мо камбудии хатогиҳои довароро рӯпӯшӣ мекунем. ин маъни он надорад ки онҳо ба хатогӣ роҳ наметиҳанд. ин маъни он надорад ки мо имрӯз дар бораи камбудӣ бояд сухан нагӯем. бовар кунед ҳар рӯз баъди ҳар бозӣ, баъди ҳар давр тамоми ҳамин лаҳзаҳо зери назорат мегузарад. албатта ҳаст чизҳое ки мо албатта онро ба ҳамавақт наметавонем ба бинандаҳо маълумот дода тавонем, гуфта тавонем. не ки ман тамоми ҳаводорони дӯстдорони футболро бо тамоми масъулият гуфта метавонам ки ягон хатогӣ, ягон рафтори ноҷо мадди назар намемонад. аз он ҷумла он лаҳзаҳое ки дирӯз дар бозӣ ниҳоии ҷоми Тоҷикистон ба амал омада буд, ин ҳам аз он ҷумла. бовар кунед, агар он даме ки мо гӯем ки мо камбудӣ надорем, кормон ба тамоми талабот ҷавобгӯ аст, мо дигар ба гоҳи хатогӣ роҳ наметем, он вақт аллакай пешравӣ, тараққиёт гӯе ки дар ҳамон ҷо меистад. мо хатогиёмона ҳамавақт дарк мекунем, мефаҳмем. ва он чизе ки шумо қайд кардед, ман ростӣ аз ҳунарнамои дастаи Хатлон бозии хубтарро интизор будам. бозии хубтарро, ҳарчанде ки ин мисол маъни он надорад ки ғалабаи дастаи Равшани клуб аз ин ҷиҳат арзишаш мисол пасттар мешавад, ҳеҷ вақт не кадоми хоҳиши бештари ғалаба кардан дошт, ғалабаро ба даст овард. лекин мутаассифона камтар ҳамин масъала барои ман ҳамчун масъул, ҳамчун тамошобин дар амрӯз камтар изҳори. бале, ба ҳар сурат ташаккури зиёд. воқеан ҳам кори доварро ба он хотир мисол бисёр аз коршиносон ва ҳатто худи доварони қаблӣ ҳам баҳо доданд ки дар қисми аввал чаро довар ҷаримаи 11 метра надод, ки ҳол он ки онҷо албатта вайрон кардани қоидаи бозӣ буд аз ҷониби футболбозони дастаи Хатлон, вале ин чиз дар қисми дуюм дар ҳолате ки бисёр як ҳолати баҳснок ҳам ба қайд гирифта шуд, довар ҷаримаи 11 метра таъин кард. ман фикр мекунам ин чиз шояд бисёре аз умуман тамошобинҳоро нигарон ҳам кард. вале то кадом андоза масалан баъд аз анҷоми финал дар мавриди доварон масъулин махсусан баҳогузорӣ карда метавонанд? оё ягон чораам меандешанд ё дар соли оянда сатҳу сифати доварӣ баъд аз баргузории чанд вохӯриҳо беҳтар карда мешаванд? бобоҷон, ман чуна ки қаблан қайд кардам, анализи ҳамун бозӣ, ҳамун лаҳзаҳои баҳснок аллакай дина баъд аз ба анҷомрасии бозӣ аллакай шурӯъ шуда буд ва ин анализ давом дорад. бори дигар таъкид карданем ки ягон камбудӣ, ягон хатогира ягон нафар рӯпӯшӣ карданӣ нест. лекин мо бояд аввал фаҳмем, анализ кунем, бинем ки ин ба нуқтаи назари мухлисон аст. ин ба нуқтаи назари мисол шумо аст ҳамчун рӯзноманигор, ин нуқтаи назари ман аст ҳамчун масъул мутазз. лекин бо нафарҳое ҳастанд ки ваё
коршиносан экспертан масъули беоста ҳамин самти кор хуб мешид агар ягон нафаре аз онҳо ҳамин лаҳзаҳои баҳснока мисол баҳо медоданд чунки манам аз нуқтаи назари ман ҳам ӯ лаҳзаҳое ки шумо гуфта истодед камакак нуқтаи назари ман дигар аст бо коршиносон суҳбат кардем ва ман фикр мекунам ин лаҳзаҳои мисол ба гуфти шумо баҳснок ҳоли бо баҳо дода мешавад лекин бори дигар таъкид карданем ки ягон камбудӣ ягон ноҳақӣ ягон кори нодурусти ин ё он довар мадди назар намеонад ин албатта ҳамеҳош аз назар гузаронида мешавад ҳатман не ки хуб мешуд агар ин лаҳзаҳоро ҳам коршиносон нафарое ки дар ин самт бевосита вазифа доранд боз ман боварӣ дорам дархости шумо даъвати шумо пазироӣ мекунанд агар лозим бошад бо мусоидат мекунем дар сурати зарурият лекин пас аз ба анҷомрасии бозӣ ягон эътироз ё ягон чиз набуд гӯем ки ягон хатогӣ ки ба натиҷаи ниҳоии бозӣ таъсири худро расонда бошад ба фикри ман ҷой надошт. ба ҳар сурат ҷом соҳибашро пайдо кард дар соли 2020 ин муҳим буд чунки баъд аз анҷоми бозӣ эътироз ё худ чизҳои дигар ба натиҷаи бозӣ умуман таъсир расонида наметавонад нарасонд он камбудие ки буд дар натиҷа ба натиҷаи ниҳоии ин бозӣ таъсир нарасонд ва ҳозир ба масъулин зарур аст хусусан ба дастаи равшани кулоб ки чӣ хеле ки ман қайд кардам аз ҳамин рӯз сар карда қабл аз ҳамин фурсати муносибро истифода бурда аллакай бояд омодагии ҳамаҷонибаро барои иштирок дар бозиҳои конфедератсияи футболи осиё аллакай оғоз кунанд чунки агар ин талаботҳо ба иҷро расонда нашаванд онҳо мутаассифона имконияти дар ин мусобиқаи бонуфуз иштирок карданро надоранд аз он ҷумла талаботҳои инфрасохторӣ аз он ҷумла талаботҳои юридикӣ талаботҳои маъмурӣ талаботҳои варзишӣ талаботҳои иқтисодӣ талаботҳо беҳад зиёда аст ин ман ҳамун чанд омили асосӣ ки ҳамун бе иҷрои онҳо иштироки дастаи равшани клуб дар ин мусобиқа имконнопазир аст гуфта гузаштам ин маъни он надорад ки аллакай мо ҳозир боварӣ надорем аз дастаи равшан клуб аллакай аз ҳамин рӯз метавонанд шурӯъ кунанд қаблан мо ҳатто аз ҳам дастаи хатлон ҳам дастаи равшан клуба қаблан масъулин огоҳ карда буданд ки аллакай омодагишона бинанд ки вақт кам аст ва ногуфта намонад ки аллакай ба чанд талаботҳои имрӯза худи кулобшаҳр ба талабот хушбахтона бо дастгирӣ ва таваҷҷӯҳи ҳаматарафаи мисол асосгузори сулҳу ваҳдати миллӣ пешвои муаззами миллат президенти ҷумҳурии тоҷикистон муҳтарам эмомималӣ раҳмон дар тамоми манотиқи ҷумҳурӣ аз он ҷумла кулобшаҳр инфрасохтори мо рӯз аз рӯз хуб шуда истодааст шаҳру ноҳияҳои мо зебо гашта истоданд аз он ҷумла кулоб фурудгоҳи замонавӣ ҳаст меҳмонхонаҳои замонавӣ ҳаст роҳҳои баландсифат ҳаст варзишгоҳ ҳам ҳаст ягона ҳамун варзишгоҳ ба талаботи имрӯза омода кардан ин либос утоқҳои либосивазкунӣ ва сабзаи майдон ва дигар омилҳо ва мо ҳамчун масъулин ва худи масъулини дастаи равшани кулоб вазифа доранд ки имрӯз омодагии ҳаматарафаро бинанд то ки дастаи равшан имкон пайдо кунад дар худи шаҳри кулоби бостон бозиҳои байналмилалиро баргузор шавад лекин барои ин меҳнат кардан лозим омода кардан дар кор варзишгоҳ. ташаккури зиёд бисёр як суҳбати самимӣ буд ва албатта дар охир ман як суоли дигар ҳам доштам дар бораи сатҳу сифати чемпионати тоҷикистон ки масалан чемпионати тоҷикистон айни ҳол албатта дар як марҳилаи бисёр рушд қарор дорад ва иштироки дастаҳои мо дар мусобиқаҳои байналмилалӣ сатҳу сифати чемпионати моро нишон медиҳад дар масалан осиё ва тамоми ҷаҳон махсусан истиқлол дар соли 2021 дар бозиҳои гурӯҳи лигаи чемпионҳо бозӣ мекунад ин як дастоварди калон аст хуҷанд ва равшан дар ҷоми конфедератсияи футболи осиё ва албатта сатҳи чемпионати мо муайян мешавад ҳоло сатҳи баргузории чемпионати тоҷикистон лигаи олӣ дар миёни албатта кишварҳои осиё дар кадом мавқеъ аст ба андешаи шумо албатта ин чиз як феҳрист ҳам надорад ба ҳар сурат ман мехостам назари шуморо бифаҳмам. дуруст фаҳмидам биёй мо ду чиза аз ҳамдигар ҷудо кунем
ҳаст ташкил ва баргузории мусобиқа. Ташкил ва баргузории мусобиқа ки бевосита ба дӯши Федератсияи футбол, Лигаи футболи Тоҷикистон тааллуқ дорад. Ҳаст сатҳу сифати бозӣ, бозингарон ки ин аллакай аз сатҳу сифати маҳорати футболбозони ин ё он даста, сатҳу сифати маҳорати дониши мураббиёни он даста вобастагӣ дорад. Агар мо аз рӯи ташкил ва баргузории мусобиқаро дар назар дошта бошед, ман фикр мекунам ки мо дар Осиёи марказӣ яке аз пешсафон ҳам гӯя мешавад. Шумо худи шумо дуруст қайд кардед ки мисол соли оянда аллакай қаҳрамони феълии Тоҷикистон дастаи Истиқлол имконият пайдо мекунад дар бозиҳои гурӯҳии Лигаи қаҳрамонҳои Осиё иштирок кунад. Як дастоварди бузург аст. Чанд сол қабл мо аллакай вақте ки Истиқлол бори аввал баъди танаффузи тӯлонӣ дар бозии ҷоми Конфедератсияи футболи Осиё иштирок мекард, чӣ қадар шоду нишод доштем. Хушбахтона бо баромади хуби дастаи Истиқлол ду бор ба финал баромадагист ва ума рейтинги бошгоҳҳои Тоҷикистонро хеле боло бардоштааст. Бо баромади хубашон мо имрӯз имкон пайдо кардем ки се бошгоҳи мо, се дастаи мо Тоҷикистонро муаррифӣ кунад. Ин худ нишонаи он ки сатҳу сифати бозии мо бигзор ба он қадамҳое ки мо мехоҳем, мухлисон мехоҳанд набошад, лекин марҳила ба марҳила, сол аз сол хуб шуда истодааст ва он чизое ки ман қаблан қайд кардам, тартиб, низом, риоя принсипҳои варзишӣ, рафту омад миёни Лигаи якуму олӣ, байни Лигаи якуму дуюм, риояи ҳамон принсипҳо, ҳамон низом, риояи қатъионаи низомнома, мо ҳамин ба хушбахтона муяссар гаштем. Фақат дар сурати риояи қатъионаи низомнома мо метавонем дар оянда бо сатҳу сифати бозӣ ва сатҳу сифат маҳорати футболбозонро низ боло бардорем. ташаккури зиёд, саломат бошед ва фикр мекунам албатта мо дар нашрҳои минбаъда доир ба нақшаҳои Лигаи миллии футболи Тоҷикистон, Федератсияи футболи Тоҷикистон дар соли 2021 боз як барномаи дигар ҳам омода мекунем ки фикр мекунам ин як омодагии масъулини Федератсияи футболи Тоҷикистон барои мавсими ҷадид ки мавсими албатта сиюм хоҳад буд, мавсими ҷашнӣ барои футболи Тоҷикистон ва умуман барои мардуми Тоҷикистон. Ман фикр мекунам боз ҳам масъулинро водор мекунанд ки ҳамеша дар мавриди баргузории мусобиқаҳое ки дар дохили ҷумҳурии Тоҷикистон баргузор мешавад, он мусобиқаҳои байналмилалие ки мо онро мизбонӣ мекунем, боз ҳам беҳтару хубтар фаъолият кунанд. Аз ширкати шумо дар барномаи 90 дақиқа изҳори сипос мекунем. Аз шумо ҳам устод Аловдин Буриев ва барор мехоҳем албатта ва фикр мекунам ба анҷом расидани чемпионати Тоҷикистон оид ба футзал ва Лигаи якум фикр мекунам боз натиҷагирӣ мешавад мавсими имсолаи чемпионати мамлакат. Албатта саломат бошед. дӯстони азиз, дар ҳамин ҷо барномаи 90 дақиқа ба анҷом мерасад ва албатта дар нашрҳои минбаъда мо роҷеъ боз ба мавзӯъҳои муҳими футболи Тоҷикистон бармегардем. Сеҳатманду пирӯз бошед.